салом алейкум бародарони азиз. бори навомадагии ҳалқаҳои туркӣ оригинал. ҳалқаҳои хубан, беҳтаринан, ҳамаш оригиналан. ай 85 то 100 донагара ҳастанд. 85 90 хай 90 чанд то 100 донагара ҳаст. нархошу 400 сомонӣ. нархошу 400 сомонӣ. беҳтарин ҳалқаҳо. почаҳошу ҳам чӯбиш аст, ҳам пластмассиш аст. светошу нигоҳ кӣ, светои хуби хубан. заминиян ҳама светошу ҳамаш хубан, беҳтаринан. барои мардаки шикорира беҳтарин ҳалқаан. каседа дар корай, рақамро мемунем. марҳамат кинем. қафастошам ҳаст, қафастои туркирам ҳаст, побандам ҳаст. яъне побанд беҳтарин побандои туркӣ. побандои туркӣ шинем хеле мешаванд. хоб ина қафасто беҳтарин қафас. нархош 450 сомонӣ. чухолш қатӣ. беҳтарин қафастоан. қафастои туркӣ. каседа дар корай, марҳамат. хоб ина бародаро тамошо кунен ҳалқаҳоро.